дар натиҷаи пандемияи коронавирус имрӯз ҷаҳон ба буҳрони бисёр шадиди иқтисодӣ рӯбарӯ омадааст. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ чанд сол боз аҳолии кишварро даъват мекунанд, ки барои камаш 2 сол маводи ғизоӣ захира кунанд. зикр карда мешавад, ки соли 2021 бо тамоми аломатҳояш ва тибқи таҳлилу пешгӯиҳои коршиносон аз солҳои гузашта фарқи куллӣ дорад. бар асари тағйирёбии иқлим, камобиву хушксолӣ, бемориҳои гуногуни сироятӣ, аз ҷумла COVID-19, вазъи таъминоти аҳолии сайёра бо маводи ғизоӣ рӯз ба рӯз мураккабу печида гарда истодааст. бино ба гузоришҳои Созмони Милали Муттаҳид, 20 кишвари ҷаҳон ба кӯмаки фаврии ғизоӣ ниёз доранд, вагарна онҳо ба гуруснагии сартосарӣ гирифтор мешаванд. коршиносони Созмони Милали Муттаҳид тазаккур доданд, ки кишту кор дар бисёр минтақаҳои ҷаҳон оғоз ёфтааст ва аз фурсат истифода бурда кишварҳо дар афзоиши истеҳсоли ғизо талош варзанд. давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон зарур мешуморанд, ки барои ҳар як оила захираи дусолаи маҳсулоти ғизоӣ ба роҳ монда шавад ва ҳар порча замин оқилона истифода бурда шавад. инчунин истеҳсоли маҳсулоти мавриди ниёзи аввал аз ҷумла орд, равғани растанӣ, картошка ва биринҷ зиёд карда шавад. бахусус имрӯзҳо ки фасли баҳор аст, мо бояд аз ҳарвақта бештар кор кунем, рӯзии худ ва аҳли хонадонамонро бо заҳмати ҳалол муҳайё намоем ва дар ҳифзи амнияти озуқавории кишвар саҳми муносиб гузорем. дар чунин шароит кишоварзони мамлакат бояд тамоми саъю талош ва захираву имкониятҳоро барои ҳарчи бештар истеҳсол кардани маҳсулот ва захираи он сафарбар созанд. хусусан ки ҳамин моҳи апрел ба мавсими авҷи киштукор ва гузоштани замина барои ҳосил рост омадааст. мо бояд пеш аз ҳама дар фикри истеҳсоли маҳсулот, таъминоти аҳли оилаи худ ва захираи маводи ғизоӣ бошем ва мушкилоти дар дунё ба вуҷуд омадаро ҳазл нашуморем. бояд гуфт, ки захираи маҳсулоти ғизоӣ дар соли ҷорӣ имрӯз дар саросари ҷаҳон хеле муҳим арзёбӣ мегардад ва ҳар як оила бояд аз имконоти мавҷуда барои захираи маҳсулот истифода барад.